Табассум кун дар ин дунёи фонӣ, ки мебахшад ба ҷонат шодмонӣ. Барои одамон бо меҳрхандон намояд зиндагиро ҷовидонӣ. Бо арзу эҳтиром, салому дуруд ба он нафароне, ки ин лаҳзаҳо пайвастанд бо мо. Ин лаҳзаҳо барномаи телевизионии Шакарханд аз муассисаи давлатии телевизиони Сафина пешкаши шумо мегардад. Бале, албатта мо кӯшиш мекунем, ки бо саҳнаҳои шакарин табъи шуморо болида гардонем. Азизони дил, биёед ин лаҳзаҳо саҳнаи якумини Шакархандро якҷоя тамошо бикунем. Балазанае, ин яқа хушрӯ будаю, ман ҳамин аз ҳамин вай кунем, бачаи хушрӯ мешам, ҷавон яш мешам ба тамоман. Мада хостгор омадай, мада хостгор омадай, мада. Бобоҷон! Я балазаната талпақах кардӣ мана ту. Бобоҷон, мада хостгор омадай. Бобоҷон, мада хостгор омадай. Я ақл дарӣ надарӣ ту? Ту да чӣ хеле хостгор омадай? Медонӣ чӣ, бобоҷон? Ҳози дар тақтақ шид, даро ҳуй кардум, ку меҳмон омадагай. Мада ку хостгор омадагай. Мада хостгор омадай, мада хостгор. Я балазада. Я балазада ту да наомада, я вай апата омадагиай. Я гум шав. Гум шав бире. Э, мада чӣ охи ба? Я ту да ази бад мебиай, ази калан шавӣ. Гум шав, фарёд кун хостгара. Ҳа, фарёд кардӣ? Не, хе худат фарёд кун. Я бола заната е бо меге хе худат фарёд кун. Я ҳамина гуфтан, ки вақташ да гудакиш да черепнай давлени дара девонай девонай хезам худам фарёд кунам меҳмона ин куҷо шид сайфаи ман бул кунам. Я бия Маҳмад Юнус. Ассалому алайкум, бобо Эргаш. Алайкум ассалом. Нағзи, сази, саломатӣ хуб аст инҷа? Каниши ши ана нав ба сари худ буромада гуфтам, аку фарёд мекунам, ки Маҳмад Юнус ҷон бия, ки хай омадӣ. Саломатӣ саза, хубит инҷа? Коракат нағза? Маҳмуд Юнус ҷан, хуш омадӣ, хуш омадӣ. Е, саломат бошӣ, нағз кардӣ омадӣ. Гуфтем оз ҳам Маҳмад Юнус ҷон мебия, чӣ хел имиҷа чӣ хел кардем? Не, зур, беҳтарин ин очки ҳам навигарӣ. Е, намегӣ, а? Ина дидӣ? Якта журнал ёфтум, ҳамун пеши таги лестница якта журнал ёфтум, набера оварда, ки оварда. Ина бин сағира бин, худша хушрӯ карда, бойхелӣ карда, қапо карда. Манам гуфтум як худ ман хеле хушрӯ. Хел ман ҷавонем аз е. Э, ҷавони бобо Эргаш. Саломатӣ чӣ хелай? Худоро шукр, бобо Эргаш. Ям хеле ягон приём, ягон стил вай кунам, прическата дигар кунам? Не, не, раҳмат, бобо Эргаш. Барои он масъалаи чӣ омадагим, бобо Эргаш? Масъалаи чӣ? Барои он набиратона. Набира кида? Набира хитон да охи гуфта будем, ку як чанд бор. А, вай, а, хасгарӣ? А, хасгарӣ. А, охи Маҳмад Юнус ҷан. Ама гуфтум, ки ҳамун вай ки мешава, вай сағира кида? Ҳамун домод овардагӣ шумо. Домод чиз мешава? Ӯ хеш таврай. Хе гуфтум амура як бор меовардӣ, медидум чӣ хеле баъд. Овардагӣ шумо берун. Овардагиша? Охай гир биёр вай охи. Ман худта 200 барай мебинам. Ҳоз фарёд мекунам. Ҳа, фарёдиш кун. Ҳа, фарёд кун охи, вай домода бинум. Домод, домод, биё, биё, биё. Бобо Эргаш даст дорай. А, биё, биё, биё. Салом алейкум, бобо Эргаш сози. Ҳа, биё, биё, биё домод. Ҳа, ва алейкум ассалом. Нағзи дадар? Мешам, соли хубе? Ҳа, нағзм, сазм, худат сазит инҷа. Мешам. Дадар, гузар инҷа, инҷа да бушне. Не, ҳамин ҷон со. Чи ай? Ҳамин он ҷон саза. Ҷа ду қасаз нест ай дадар. Инҷа гузар биши? Хай боки. Майлаш ки. Е, е, дадар, астахур, гулута нагира, ба намри яке. Ина бобо Эргаш, ина домод. Маҳмад Юнус. Инҷа биё. Ин ай куҷо овардӣ? Бира ай хонашон. Хонашон, хел ма ҷангал овардӣ. И чӣ хеле қанд мехӯра е? И бобо Эргаш ростам ӯ қандро дар хона намошам мехӯра. Ба худо таваккал, парвардигари худои. Ҳамин ай домада? И ғайри қанд дигари чӣ намехӯра бобо Эргаш? Нан пан намехӯра? Не, фақат қанд. Қанд ранги бутулка мехӯрда. Ин бояд ки ҳамун ҷадво ҳаста ку алаф реза кунак ин ранг ҳам буд. Бача. Худо парвардигар тавба кардам. Хай. Як қатиш суҳбат кунем? Марҳамат бобо Эргаш. Ду домод бишин бобо Эргаш. Додар? Нағзи сази саломатӣ саза? Чӣ хе бала поя нигаҳ дорӣ додар? Ишне бобо Эргаш мегум. Қампито бамаза. Я бамаза? Хонам на, бад набуда. Қампито бамаза, хонам бад нест. Ман гуфтам ягон ҷимпин дари бола поя нигаҳ дорӣ хеле. Не, астағфируллоҳ гу. Астағфируллоҳ гуфтам, ҳам ту омадам баробар, ман астағфируллоҳро сар кардам. Ҷинам ҳар хел меша, инсӣ меша, ҷинсӣ меша, ҳар хел меша да. Хай ту дадар чӣ нам дари? Ҷумъахон. Ҷумъахан ҳам дорӣ, ҳа? Бале. Ҳа. Маъна инам таҷ медани чия ин Ҷумъахан? О, рӯзи ҷумъа. Рӯзи ҷумъа таваллуд шуда, ҳа? О. Яке ҳаминам та дуруст даркунда ва Ҷумъахан, Ҷумъабухур не. А. Ҷумъахан, китоб бихон. Мехоним газет. Газет мехонӣ? Ҳамин газетам як давлат. Ай хани ягон чиза фаҳми хуб ай. Хай куҷа кар мекунӣ ту? Ҳеҷ кор намекунам ҳозир. Муҳаммад Юнус? А инҷа кар намекуна ку? И кор мекуна кам-кам. Кам-кам кар мекуна мега. Ҳозир ашта кор намекунам инҷо. Хай ҳозир ашта кар намекуна, ин бекар буда. Хай. Дига нағзи? Меша соз. И қандата зани. Ҷумъабухан? Лабай. Ту и шарда ин набираи моро мегирӣ ба хона пана дарӣ? О, ҳаста сахода. Я қанд табзан. Хонаи худта яхи, ҳа? Не, квартира. Я и квартира охи ту нав гуфтӣ и Муҳаммад Юнус мега кор надорам ту квартира бас зурут мераса? Ҳа бача чӣ ба нея? Вай тавба кардам ту гуфтӣ бекарам бо меги зур мераса и чанд пулӣ меистӣ ту? 5 сомона. 5 саман? О. И я маҳш 5 самана? Э нея. Я рӯзаш. Чӣ хеле квартира буда я таба пар. Я Муҳаммад Юнус. Я поян па нашин инҷа бия ту е. Чӣ па? И чӣ хеле квартира буда ки 5 саман месупора. Дузӣ накунӣ бо? Не, не, тоба, не, ман дуздӣ намекунам. Ба унҷа худу таққаи охи, ҳа? Э, не. Ки? 5 сомон те 20 нафаре. 20 нафар? О. Я баъд ту вай набираи мана мегирӣ, ҳам байни 20 кас мебарӣ? Не, бобо Эргаш. Вақт набираи шуморо ман мегирам. Набираи шумо ку. Баъд ин хонаи шумо калон меем, дар хонаи шумо зиндагӣ мекунем. Хонаи ман мебӣ? О. Я, э. Муҳаммад Юнус. Наба бобо Эргаш. Қатъи ҳами домоди овардагӣ ба ними борикитон айн хона хезен пошол ван шавем.